ассалому алайкум бародарони азиз, ҳозирин хубен, саломатитон хубай, бачаҳои чайҷон. Ярдонади лайка меҷахем ва видеоро тамошо мекунем. Бародарои ҷон, моҳи шарифи рамазон муборак шава ва имрӯз 19 апрел соат 2:53 ба вақти Москва. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо бошад 1000 рубли мо, бародарои азиз, 158 сомону 64 дирам. Доллар бошад 12.62, евро 11.69, курси туркӣ бошад 185 лира, курси узбекӣ бошад 142154 сумми узбекӣ. бачаҳои чайҷон, лайка фаромӯш намекунем, ҳатман подписатся мекунем ва колокольчики канала гирён мекунем. касе ки видеои канали моро интизора, ай ҳаматон хоҳиш илтимос мекунам, лайк подписатсяро фаромӯш накунем.